ассалому алайкум дӯстони азиз. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 82 микрорайон ҷойгир мебошад. Аз ин тараф эстакадаи 82, аз ин тараф эстакадаи қараболо. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар манаҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 16 ошона иборат аст. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар 16 ошонаш ҷойгир аст. Манаҳамин подъезд. се хонага кардагиан бо масоҳати 108 метри квадратӣ дар 16 ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 16 ошона иборат мебошад. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хона мехаред, медуреду зиндагӣ мекунед. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. ин даромадгоҳи хона мебошад. прихожая, роҳрав аст, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва 3 ҳуҷраи истиқоматӣ. аз ҳоҷатхона бо ҳаммом шурӯъ мекунем. ҳаммом, ҳоҷатхона, ин ошхона мебошад. трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. хотиррасон мекунем. хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. чизеро ки дар навор мебинед, ҳамаш меистад. якум ҳуҷраи истиқоматӣ, ва ин бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. дута треза дорад. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. дӯстони азиз, чӣ хеле ки аҳамият додед, ҳама ҳуҷраҳои хона бо мебел ва техника таъмин аст. ин манзарае мебошад ки аз трезаи хона дида мешавад. дӯстони азиз, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. 82 микрорайон манаҳамин донишгоҳи тиббӣ аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад 1 миллиону 115 ҳазор сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷаӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ватсап доранд ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.